салом алейкум дӯстон. Касоне ки солонаи прошивкаҳошон бучидагии бародаро, мо тасмим гирифтем ки пакетҳоро, яъне прошивкаҳоро бо нархи арзон кунем. Бародаро, касоне ки солонашон бучидай, мо солонаша 60 сомон да мисол гарантияш қатӣ тайёр мекунем, ҳамаша нишон медиҳем бародаро, баъд мисол сума мекунем. Аввал нишон медиҳем через имо бародаро. Ман номро дар комментария мемонам бародаро, ҳамаи корро имо қатӣ мешавад. Видеовизов мекунем, тарзи чӣ гуна пайваст кардан шав, ҳамаша аввал 100% мекунем, қоидаи мекунем бародаро нишон дод, баъд мисол платит кунем. хулоса каналҳои беҳтарин мегирад бародаро, зи-тв, баъд инҷа як канали сериалҳои туркӣ мешавад, якчанд қашид баромад, беҳтарин каналҳоро мегирад. Ин беҳтарин каналҳои бародаро, ина индийское кино мегирад, боз киномикс мегирад, боз мерем мужское кино мегирад. Каналҳои беҳтарин дорад бародаро, ина кинохит мегирад. Умуман кинои бисёр дорада, кинопремьера, киносвидания, рӯйхат қатӣ мерем, кино тв, бармерем тв34, несте, охота рыбалка. Каналҳои беҳтарин мегирад бародаро. Прошивка гарантияш қатӣ бародаро. Мақсад конкретна кор мекунад. Гарантияш қатӣ, мисол ягон чишид охота, дика рыбалка мегирад. СТСО, НТВ, первый канало, футболо 1, 2, 3. Каналу интересный дорад бародаро. Ҳамагӣ овози. Ҳамагӣ 258 канале бародаро. Каналҳои хуб дорад бародаро. Касоне ки мисол прошивкаи солонашон бучидагиай, бародаро медонем ки дар ҳолате ки пакет ки бучава, симкарта шотан дошта боша нишон наметавад. Ба ҳамин хотир ё двойноям бародаро. Мақсад ҳам симкартаро пополнит мекунӣ, ҳам прошивкаи солона мезанӣ. Иш бе иш намешавад. Ё двойноям бародаро. Ба ёд гирем. Касоне ки мисол солонаш бучида бародаро бо нархи арзон, хай бо арзон мекунем барои Рамазон. Ягон чӣ бо арзон мекунем да. Дар ин масъалаш дар имо чақчақ мекунем бародаро. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.